ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 6 январи соли 2026 бениҳоят навори хуб кардем барои шумо. хоҳишмандам аз аввал то охира видеоро тамошо кунед. маъқултон мешава нигоҳ кунед ман чӣ кор кардам барои навори имрӯза. ассалому алайкум дӯстон, подписчикони муҳтарам, бародарони нуру наздик буда. имрӯз як хонаро барои шумо пешкаш мекунем, ки худи дар шаҳри Ҳисор аст бародаро. ин ҳозир дар клуб қарор дорам. баҳри ҳамин подписчико насиб боша ҳамин клуб мехезим мерам Ҳисор, хонара камера мекунам, баҳри шумо пешкаш мекунам. бародарҷон, шумо фақат дастгирия фаромӯш накунед, тамошо кунед навори имрӯзаро. хуб бурем инҷа бародаро, таксиҳои душанбе да сараввал бишинем мо. Не, ка душанбе мерам. хуб бурем аҷо бад насиб боша Ҳисор бародаро. барои подпис кишида мехезем Ҳисор мерам. бародаро, ин ҳоз мо қарор дорем дар шаҳри душанбе. аҷа насиб боша 8 мешинем, мерем рост пеши таксиҳои Ҳисор. баъд ё бо насиб боша нишонтон метавонам бародарҷоно. дӯстон салом. ана хонае ки аз худи шаҳри Кӯлоб таъриф карда омадем. ана ҳамин хона хонаи истиқоматӣ, рости гап хонаи истиқоматӣ. насиб боша мо даруни хона дохил мешем. ана ба ҳазур бошед да бародаро. сараввал ҳамин хонаро дидан як дона лайкчаи бисман мезанем, баъд тамошо кунед давоми видеоро. хуб, сараввал дӯстон, сотиқи хонара ма шумо да мегумтон. сотиқи хона чӣ ки дидестен шумо, тамоми гирдванаи ми хона маҳкам, гирдванаш маҳкам. бениҳоят дарахтони мевадиҳанда, 20 намуди дарахти мевадиҳанда дора. касе ки агар бутона боз агародкорӣ мекуна, чизе ки ба таби дили худаш агар хоҳад. ана чиз бародаро ба шумо маълуми катай. ба қисмати даруни хона мегзарем бародаро. тамоман дар масъалаи обш шуморо дилтон дур наравад. свет чун ҳар вақта. насиб боша даруни хонара нишонтон метавонам бародарҷоно. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. хона ҳамин хона аст. дарозии бародарҷоно, дарозии калдор айла то илава 20 метр. ана ҷа боша бародаро, қисмати кухни бениҳоят дараҷаи олӣ. қисмати кухни дӯстон, ремонт, ҳолат, состояние аллакай ба худи шумо маълум шид. хонаи серьёзне аст. ана хона боша хонаи спални. зебо кардаги шарт нест ки ман дохил бошам. шарт нест бародаро дохил шидам. хай оинаи нилгун ба шумо маълум. телефон фаратон бо занг мезанед. кухни иҷада ноништа мекунед, субҳона ёки обеди ужин. ана ин тарафш бошад дӯстон, кладовка гардероб дӯстон. ана ин тарафш бошад иҷада ҳаммом аст. барои зимистон бениҳоят қулай. аз худи шаҳри Кӯлоб дӯстон хестем барои шуморо аз шаҳри Ҳисор ҳамин хонара камера кардем бародарҷоно. фикри ақидаотона ҳатман дар комментария бинависонед. дар ин тараф меҳмонхона. на ин тарафта меҳмонхона дӯстон. меҳмонхона тоза зебо озода кардагай. абрӯиш ништияк. тамоман нақс надора, яъне касе ки хоҳа конкретни зиндагӣ кардан. зиндаги шуҳона агар бихоҳем бародарҷоно, агар зуртон бураса марҳамат, рақамҳои карамемон дар рӯи навор ҳатман акада метавонед ки шумо занг бизанед. маълумотҳои иловагӣ агар шумо бихоҳед, ана иглора мегирам мега акамон. иглора мегирам мегава, курпа курпачаро мегирам мега, пасуда либос курпача иглора мегира. хуб, ҳолати хона аллакай ба хушии шумо маълум дӯстон. хоҳен аз нав дидан метавонед ки навора қафо гардондааст, сари нав тамошо кунед хонаро. масъалаи гармидиҳӣ дӯстон, отопление ҳам кумрӣ ҳаст, ҳам светӣ ҳастай. гарма как
тоза хушро метавонед ништаи зиндагӣ кунед. қисмати ҳавлӣ бениҳоят зебо. ҳоҷатхонааш дӯстон давтараф. боз ба ӯ қисмат мегзарем, баъзо шумо рафта бинед. анаҷада бо метавонед ки шумо давоми стройкатона иҷро кунед дӯстон. ин тарафта хона карданам мумкин. ана ин қисмати ҳавлӣ. ина як болои кадда метавонед ки дар тобистон бароҳат ин ки фарзандакутон метавонанд ки ҷои салқинида хушроак хоб раванд. ана ҷа хай бардоро маълум ки иҷа об аст. Мушкил нест яъне. ана ин хонае ки бардоро дар иҷа дисен иҷа барои зимистонай. яъне ки хонаи майдатар умуман барои зимистон гузаронӣ дӯстон. дай дар аз сабабе ки кӯдако будан шаҳр нестам, аш монда нишон метам, не ки ремонташ ништияга бардорӣ, ра фаромӯш накунед. дар ин тараф бошад қисмати ҳоҷатхона. қисмати ҳоҷатхона. дар ин тараф дӯстон ҳезимхона. кадом намуди ҳезим ки дошта бошад ё ки не, метавонед ки ҳамҷа бигзоред. чакдон хона иҷа метавонед ки ноноёчагӣ пазен. агар ҳунарманд бошад бо нони шумо, ана хушроак зебо тоза озада. инам хе ҳолат дӯстон қайсестайни. ҳатман фикри ақидатон дӯстони ман дар комментария бинависонед. мо пастаратса мекунем ки хонаҳои хуб бисёртар ба навор шавад. яъне дар кадом нуқтае ки дӯстон шумо қарор надошта бошед, метавонед ки мо да муроҷиат кунед. мисли ҳамин бародарҷон, мо метавонем ки хонаҳои шуморо аз наздик баҳри бинандагон пешкаш кунем. ҳолат ба шумо маълум, састани маълум. дар охир чира гуфтанем? дар охир гуфтанем бардоро ҳамин хонае ки шумо диден бо чунин ремонти нави замонавӣ, нархаш 870 000 сомонӣ. боз агар аз номи ман занг бизанем бардоро, аз номи канали мо ҳатман муомила карда мешавад. муомила ҳам дорад дӯстон. ина марҳамат, подписчикои муҳтарам. бисёри баъд яъне ки таъриф карданам шарт нест. масъалаи мактаб, масъалаи беморхона, масъалаи мағоза ё мушкил нест. яъне 600 метр дуртарак мактаб аст. дар иҷа бардоро дута мактаб астай. як мактаб 200 метр дуртарак то синфи 9 қабул мекунанд. як мактаб дигар баъд аз 9 то 11. яъне ҳам метавонед иҷа ҳам уҷа таҳсилтона идома битен, таҳсили фарзандотона. дута больница вуҷуд дорад бардоро. якташ 1 километр дуртар, як тагаш бошад 8 километр дур. дав централни қарор дорад. ина дӯстон, подписчикони азиз, агар ягон ҷош нофаҳмо бошад, шумо метавонед ки аз нав ҳамин видеоро тамошо кунед. аз нав. ё ин ки биёед ҳаминҷа қатъиякамон суҳбат кунем. харидори ҳаққӣ. хонаи конкретни астад. хонае астад ки метавонед ки шумо шоҳона зиндагӣ кунед. фикри ақида бошад, ягон саволҳо бошад, дар комментария нависен, мо ҳатман дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. аз худи шаҳри Кӯлоб, баҳри бинандагон, баҳри подписчикон хистем шаҳри Ҳисор омадем бардоро. аз аввал худатон шоҳид ҳастем. ай дарвоза вақте ки берун шидем бардоро, то намин вокзала. мақсади гап ки пони худ асфалтпӯш кардагиай. дар ин масъалаи роҳ, дар ин хел масъала умуман дилтон дур наравад. хулоси гап аз нуқтаи назар чӣ гуфтанем? хонаи хуб агар зуртон бураса марҳамат. ягон каса маҷбур карда наметавонем. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. ана иҷо таксиҳои Ҳисор ба Душанбе бардор азиз. таксиҳои Ҳисор ба Душанбе. метавонед ки ҳамҷа бирем.